ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахш теҷе. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ дорем. Видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорем бародаро ва дар комментариya нависем ки ба шумо чӣ хел хона замин дар кор мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Агар шумо ҳам хел хонаи фурӯшӣ доред ки замин, квартира ки мошини фурӯшӣ дар имо ва дар ватсап моро кунед дӯстон, мо пешкаши харидорон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рублси баробар аст ба 154 сомонӣ. аз шумо хоҳиш ки дӯстон видеои моро поделица кунед ва бошад наворро сар мекунед то охираш тамошо кунед. рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Дангара дар деҳаи 400 дар 10 сотиқ замин 6 дар хона кардагӣ тайёрай. хона бо ремонти замонави таъмина, ремонти хуб дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом гирди хона бо семинблок маҳкамай, даврӯза дорад. ошхонаи берунӣ ҳам дорад, овғал ҳам дорад. аловхона ҳамаш карда дарахтои мевадиҳанда ва дигар чизҳо ҳам дорад. хона барои зиндагӣ кардан ҳамаи шароитоша дорад. нархи ҳамин хона 250 000 сомон аст дӯстон. бо курси имрӯза гирем 1 миллион 633 000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқай гуфтагай бо арзони хуб мекунем, савдои хуб дорад, муомила дорад бародарон. рақамошон дар роҳи экрани шумо метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. агар шумо бародарон ҳамин хел хонаи фурӯшӣ доред ки замин, квартира ки мошин, дар имо ва дар ватсап моро кунед бародарон, мо пешкаши харидорон мекунем. лайк ва обунаашонро фаромӯш накунед. меҳнатҳои мо барои шумо раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанд дар 18 микрорайон дӯстон. якхонага квартирае дар 6 этаж қарор дорад, 54 квадрати метрае. метавонем ки дукомата кунед ҳамин хонара. об свет дорад, новостройка без ремонтае. нархи квартира дӯстон 195 000 сомон бо курси имза гирем 1 миллион 274 000 рубл мешавад. бо арзон карда мешавад гуфтага. квартира дар шаҳри хуҷандай 18 микрорайон. шумо агар харидор бошед, рақамошон дар роҳи экрани шумо, дигар маълумотша метавонед худтон гирен. мо наворимонро давом медиҳем. мегзарем аз сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбати мо дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. духонага квартира ҳастад, дар 6 этаж қарор дорад, 52 квадрати метрае. хона ремонт дорад, об свет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш ҳастад. квартира бе лифта гуфтагай, фақат хай дигар маълумотша худтон мегирен. нархиш 185 000 сомон бо курси имза гирем 1 миллион 209 000 рубл мешавад. подробниша дигар маълумотша бо телефон метавонем гуфтага. рақамошон дар роҳи экрани шумо, дигар маълумотша метавонед худтон гирем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшӣ мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар Қурғонтепа дар ноҳияи Вахш. дар 12 сотиқ замин 5 дар хона кардага. хонаҳои пастай хайри ремонти миёнат дорад. об свет, ҳоҷатхона, ҳаммом, гирди хона маҳкам, ҳамаш кагнадай. нархи хона 200 000 сомон бо курси имза гирем 1 миллион 307 000 рубл мешавад. бо арзон карда мешавад. хона документош 100% сертификат дорад. ҳуҷҷатош ягон проблема нестай. сабаби фурӯхтан пул дар кора гуфтагиай проблемаи шахсӣ. рақамошон дар роҳи экрани шумо бародарон. агар шумо харидор бошед ай ноҳияи Вахш, метавонед дигар маълумоти пурраша гиред. марҳамат. мегзарем дӯстон ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбати мо дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Шарора гуфтагиай, маҳаллаи Уртабуз дар Душанбе ба фикрам дохилай гуфтааст. ва дигар маълумотша мегирен. дар 6 сотиқ замин 4 дар хона дорад, об свет гузарондагиам. ошхона, ҳоҷатхона проекти навай бародаро. дар кришашам мешавад ки хона кини гуфтагиай. нархи хона ремонтш нимкола мондагиай. нархиш 250 000 сомонай бо курси имза гирем 1 миллион 633 000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқай гуфтагиай бо савдо мекунем, бо чахчах мекунем гуфтагиай. документош ҳуҷҷатош 100%. дигар маълумотша бо телефон. марҳамат. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. шашум хонаи фурӯшӣ мо дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Восе. дар 6 сотиқ замин 4 дар хона кардагӣ тайёрай. об свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳамаш ҳастад. гирди хона маҳкамаи бародаро.
хона дигар маълумота бо телефон гуфтагиян. Нархи хона 230,000 сомона бо курси имза гирем 1,530,000 рубл мешавад. бо арзон кардан мешавад гуфтагия. ба мошинам алиш мешавад гуфтагия. агар шумо айҳоноҳияи восеъ харидор бошед ба мошинам алиш мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо бародарони азиз. агар шумо дигар маълумота хоҳед гиред занг занед, марҳамат, мо наворумро давом медиҳем. мегзарем ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшӣ мо дӯстон аст деэтажай дар ноҳияи норак қарор дорад. 6 сутиқ заминай, 6 дар хона кардагии тайёрай, об, свет, ҳоҷатхона ҳамаш дар дурмуж тайёрай. Якум этажи ремонт кардаги барои зиндагӣ кардан тайёрай бародаро. дигар маълумота бо телефон гуфтагиай. нархи хона 210,000 сомонай бо курси имза гирем 1,370,000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқай гуфтагиай хай бо ягон чи муомила дорад. агар шумо харидор бошед ай ноҳияи норак, рақамошон дар рӯи экрани шумо бародаро, метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. марҳамат. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбати мо қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ бародаро. дар 6 сотиқ замин 3 дар хона кардагии тайёрай, об, свет, ҳоҷатхона, ҳамом, баняш дар дурuni хонаам кардагӣ дорад бародаро. дигар маълумотша бо телефон гуфтагиай хона барои зиндагӣ кардан тайёрай. нархи хона 113,000 сомонай бо курси имза гирем 738,000 рубл мешавад. бо арзон кардан мешавад, срочно фурӯхта мешавад гуфтагиай сум дар корай. рақамошон дар рӯи экрани шумо бародарон. агар шумо харидор бошед метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. ногуфта монад бародаро ки шумо ҳам агар хонаи фурӯшӣ доред ёки замин ёки мошин ягон чизи дигар дар имо ва дар ватсапи мо роя кунед, мо пешкаши харидорон мекунем. мегзарем ба наҳам квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбати мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар дар қурунтепа дар 14 микрорайон. дохонага квартирай дар 6 этаж қарор дорад. 57 квадрати метрай, об, свет, ҳоҷатхона, бания ҳамаш ҳастай. хона ремонти замонави кардагай люксай гуфтагай сойбуш беҳтаринай. нархи квартира дӯстон 245,000 сомонай бо курси имза гирем 1,601,000 рубл мешавад. кадоми харидоре бо арзон кардан мешавад, савдо дорад. биен хонара бинем бо савдо мекунем гуфтагиай. рақамошон дар рӯи экрани шумо бардор. агар шумо харидор бошед аз шаҳри қурғунтепа, марҳамат метавонед рафта бинед, савдо кунед. ҷошам ҷои хубае гуфтагиай. марҳамат аз суратоша бинед дӯстон, мо наворуно давом медиҳем. мегзарем ба даҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбати мо дӯстон қарор дорад дар ноҳияи данғара дар 8 сотиқ замин дар хона кардагиай ба временка мешавад барои зиндагӣ кардан. об, свет гузарондагиан, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом дорад. нархи хона дӯстон 50,000 сомонай бо курси имза гирем 326,000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқай гуфтагиай бо савдо мекунем гуфтагиай дар 8 сотиқ замин дар хона дорад. рақамошон дар рӯи экрани шумо дигар маълумоти пурраша метавонем гирем бародаро. ай шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори мо дар лайк гузорен ва падилиса кунен. ҳамин меҳнатҳои мо барои шумо бародаро. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. 11 хонаи фурӯшӣ мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар пеши корвон дар гулбута дар наздикии бозорча гуфта соҳибуш. дар 2 сотиқ замин 5 дар хона дорад. ремонти беҳтарин кардагиай, об, свет, ҳоҷатхона, ҳамом ҳамаш кагнада барои зиндагӣ кардан тайёрай. хона беҳтарин. дар наздикиш мактаб, садик ва мағоза ҳамаш ҳастай гуфтагиай. нархи хона 360,000 сомонай бо курси имза гирем 1,352,000 рубл мешавад. кадоми харидорай гуфтагиай бо арзон мекунем, савдои хуб дорад. агар шумо харидор бошед рафта бинем бо савдо кунем бародаро. рақамошон дар рӯи экрани шумо дигар маълумоти пурраша метавонед айхчон гиред. марҳамат. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбати мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар зарафшон. якхонага квартираи дар 5 этаж қарор дорад. 40 квадрати метрай, коробкаи без ремонтай. ремонтша ба қариби сар мекунам гуфтагиай. доми 20 этажай дар 5 этажай бародаро. нархиш 132,000 сомонай бо курси имза гирем 860,000 рубл мешавад.
квартира чӣ хеле мебинем барои инам хеле ҳозир аста бо арзон мекунем устаги кадоми харидорай марҳамат рақамошон дар рӯи экрани шумо 40 квадрати метрай 132 000 сомона бародаро ин буд хонаҳои фурӯши мо то видеои оянда бародар худои нигаҳбони ҳамаи шумо.